аксу нигораҳо, ангораҳо барои филми ҳунарии ситораҳои сари танӯр, номаву хотираҳо. ин ҳамаро Сабзаалӣ Шариф, рассоми мардумии Тоҷикистон ба намоиш гузошт ва намоишгоҳро ба 70-умин зодрӯзи Сайф Раҳимзоди Афардӣ, нависанда ва коргардони маъруфи тоҷик бахшид. ҳам рангорангии ин осор ва ҳам ба шахсе бахшида шудани намоиш қолабшикание буд, ки ӯ сабабашро ин гуна шарҳ дод. фикр мекунам бо ин коре ки ман иқдоме ки ман кардам, боз як бор дигар дӯсти азизи меҳрубонамро хотираша шод мекунам. ин шахсият ё шахсияти нотакрор буд, қолабшикан буд, навовар буд. дар нависандагӣ, дар чорчӯбаи нависандагӣ ғунҷида натонист, барои ин ба синамо муроҷиат кард. ин худашам бисёр тасвиргари аҷоиб буд. Умчун умуман андешаронияш як фазои беҳад кушод дошт. барои ин ҳамчун нависанда аз дигар қолабиён беҳад фарқ мекард. ман фикр мекунам олиам Сайфа дар ҷодаи адабиёт дарк накарда. ҳадафи дигар аз ин намоишгоҳро Сабзаалӣ Шариф муаррифии бештари эҷодиёт ва худи Сайф Раҳимзоди Афардӣ барои насли ҷавон ном мебарад. дар кушоиши он рӯшанфикрон ва донишҷӯён ширкат карданд ва зоҳиран онҳо паёмро дуруст гирифтаанд. мо дар ин намоишгоҳ дӯстии амалии ду эҷодкори бисёр бузургамонро дидем. рассоми халқии Тоҷикистон Сабзаалӣ Шариф ва нависанда, филмноманавис ва коргардони маъруфи синамо ва ходими бузурги ҷамъияти давлатии мо Сайф Раҳимзоди Афардиро дидем. ва мо дар ҳамин дӯстии ин ду бузургмарди ҳунару эҷоди миллат Сайф Раҳимзоди Афардӣ ва Сабзаалӣ Шариф ҳамин таъсиргузориву таъсирпазириро хеле бармалол мебинем. онҳо аз якдигар хеле хуб баҳра гирифтанд ва дигарро хеле хуб комил карданд, барои якдигар хеле хуб кӯмак карданд. Сабзаалӣ Шариф чанд китоби Сайф Раҳимзоди Афардиро ороиш додааст. ҳамчунин ангораҳои филми маъруфи ситораҳои сари танӯри ӯро таҳия кардааст. Сайф Раҳимзоди Афардӣ муаллифи ситораҳои сари танӯр ва азёдҳоро як нависандаи навгаро дар адабиёти тоҷик мешуморанд. ҳамчун коргардон низ бо филми ситораҳои сари танӯр истеъдод ва сабки худро нишон дод. ӯ шаби 20 майи соли 2000 дар даромадгоҳи хонааш, ки он замон раиси кумитаи радио ва телевизион низ буд, террор шуд. фармоишгарони қатли ӯ ва ангезаи онҳо то ҳанӯз ифшо нашудаанд.